салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзҳои мо квартира ва хонаҳои замин ва замини фурӯшӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳои мо дар экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. дӯстони азиз, заҳмат набошад, навора поделитсия мекардем, боз бисёр хуб мешид. ташаккури зиёд. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, пеши пост назди роҳ. якхонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 136 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зай. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 138 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% карда медиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона 12 этажа мебошад ва дорои 2 лифт мебошад. хонара мешавад ки духонага кунед. срочна хона фурӯхта мешавад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 53 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зай. хонара 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. аллоҳи меҳрубон аз ҳар як кадоми шумо розӣ бошад. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, политехникум, дар назди бозори Мадад. якхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 177 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% зай. хона ремонти хуб дорад ва хона фурӯхта мешавад бо баъзе чизу чорааш. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Зарафшон, рӯбарӯи бозорчаи Зарафшон. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 52 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. моҳи октябр меспоранд омро. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти ҷӯянгарон, деҳаи Себзор. 76 сотиқ замин, 2 дар хона бо коридор ва подвалаш. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% дар наздики хона мактаб, магазин мебошад. хона алишам мешавад бо квартира аз шаҳри Душанбе ё ки аз Ваҳдат. дарахтони мевадиҳанда дорад. харидори аниқ бошад, рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо ватсап ҳастак. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ҷамоати саркушти поён. 8 сотиқ замин, 3 дар хона
бо веранташ ва дорои подвал мебошад. боз ду вребинка дигар ҳам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи $38,000 боз савдо мешавад. об све дуюмӣ ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ремонти хона ремонти замонавӣ мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунен. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем ва шумо иншоалло арзон мекунанд. рақамошон ватсап доранд. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар Московская област, город Коломна. аз мкад 74 километр дур ҳаст. 7 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 200,000 рубл боз савдо мешавад. дар ҳавлин як вагон мондагӣ ҳаст. як тарафи замин маҳкам мебошад. ҷои нақс аст. мардум зиндагӣ доранд. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон деҳаи тагои обод. ҷамоати обшорон 10 сотиқ замин се дар хона фурӯхта мешавад бо нархи 165,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об све дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. дарвозаи фасон часпондагӣ. ремонти хона миёна мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем ба шумо иншоалло арзон мекунанд. рақамошон ватсап ҳастак.